ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикҳо ҳама каса созен хубен. Далер ҳастем мисли ҳар вақта дар хизмати шумо. дар имрӯза навор якчанда мошинои беҳтарин мошинои басифат, мошинои вагони қабул шудагӣ барои шумо тамошо кунед. маҳбуб шавад дар ҳамун соҳибош занг занед рафта харидор кунед бачаи азиз. рӯи хотири меҳнатое ки мо мекунем беҳадди бад дастгирӣ систа бачаи азиз. лайкотона чанд қариб боша монен. 2-3 дона комментария беҳтарин насем ба канал подписатсия кунем. Подписатсия тугмачаи зангола зер кунед, дар ҳамон бисем монен. вақти мо реклама кардем барои шумо смсш меравам. хона ва замини квартира, техника, мошино бошад гароишен дар ҳамон ватсап мо иншоалло рекламаш мекунем, шумо да фурӯхта метавонед. дар ҳамон комментария насем ба шумо аз кадом марка ҳамин мошино зиёдтар лозимай. мо ҳамнора кофта ҳаракат мекунем дар навораи баъдина баҳри шумо пешдод кунем бачаи азиз. ва ҳамаи шумо тамошои фароғат эълон аз сар мекунем, навора тамошо кунед. мегзарем ба якум эълони ирӯза дӯстони азиз. Opel Astra F қабул кардем соли 1998 дар ваҳдат бо нархи 50000 сомонӣ фурӯхта мешавад. состояниша тенҷи бад гуфтан хуби бадай, балонош 80%, дарош электропакет, состояние мотор 100%, коробка ходовой тупча 100%. варианти алиши ҳам ҳастай. мебинем ягон мошинои соз боша, мега ягон Toyota, Mercedes боша, алиш мекунем. солиш 98 дар ваҳдат бо нархи 50000 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ, кузов хечбек. ҳабиё мотор боша 1.6 литр. пробегаш 183000 километр гаштагай. состояние мошина сози бадай гуфтан маромат кунен. дар ҳамон рақамҳо занг занед, хитон бо муомила кунед. эълони дим бачаи азиз. Opel Astra G соли 2007 май дар душанбе бо нархи 63000 сомонӣ фурӯхта мешавад. соли мошин уқа кӯна ҳам нестай, ҳолатиш хубай. дарони мошин беҳад тоза гуфтан. краска родной, кузов хэтчбек, мотор 1.6, коробка механика. пробегаш 1234 километр. мошин дар ҳолати хубай, яксола ҳуҷҷат, кондитсионерш кор мекунад, бо муомила ҳам дорад. бисёр арзон намешавад. касе занг мезана, харидории конкретни занг зана. бародари азиз, лайкотон намонен, дар ҳамон комментария беҳтарин комментариё насен. ай ҳамаи шумо розиям ачаст. мегзарем ба сеюм эълони рӯза. бародаре ки дар ҳамон комментария хостен Vectroy солои 95 монем, состояниеҳои тенҷ тоза боша мегирем гуфтен. солиш 95 ёфтем дар душанбе бо нархи 25000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 937 77 1994. зӯшвориш бензин газ, кузов седан, рангаш хушрӯи бадай, краска хичай, мотор 1.8 литр, коробка передач механика, салон тоза, газ бензин ҳардаш кор мекунад. як камлӣ дора, ҳуҷҷат надора, тамом. харидори қазиқ боша, мега занг зана, бо ягон сум мисол муомила мекунем. мошина мефурӯшемаш метемаш. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. кам хостем Opel Zafira ба навор гирем барои шумо дӯстони азиз. соли 2006 сол дар душанбе бо нархи 90000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар экрани шумо. сӯзишвориш бензини холӣ. соли 2006 сол, кузов минивен, краска родной, балонош 80%, моториш созай, документ дора, аккумулятор вазиятшам безеб нестай мега. дарони мошин тозаи хушрӯй бачаи азиз. коробкаш механика. мошин айни ҳол дар душанбе қарор дорад. касе мехара занг зана, намехаридагиҳо мега беҳуда нороҳат накунед. номерош касе мехара падарка барои мо успед кунед, мошинам бигиред. мегзарем ба мошини навбатӣ. Toyota Avensis соли 2007 сол дар хуҷанди бостонӣ бо нархи 95000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов универсални, моториш 2, пробегаш 12000 пробег дорад. коробка механика не, автоматика коробкаш. мошин сахт зури бадай мега, нозада ҳай. полни мошин вагонай бигем, хато намекунем. мошина полни фул гуфтам. кондитсионер ях
4 балон пачка, ҳуҷҷат 1 сола. иваз мега ба ягон мерседес боша, мега алиш мекунем, мерседесҳои ҳолатҳои хуб боша алиш мекунем. мошини навбатӣ, бардорае ки дар ҳамон комментариҳо хостен матизора ба навор гирем, ёфтем баҳри шумо. дар спитамен бо нархи 34000 сомонӣ соли 2007 сол. кузов хечбек, мотораш 1, пробегаш 1000, коробка передач механика. ҳолати мошин вагонай, срочна фурӯшиай, 4 балони нав, задагӣ, пусидагӣ надора, ҳама тарафа қонун қоида кагай. барои шумо соли 2007 марамат кунен, матизхаро деҳат камрасхо дай гуфтан, ҳама тарафа қонун қоида кагай. лайкора монен, ҳамин дастгирӣ кунен бародари азиз, ҳар як шумо история кунен, падилиса кунен, беҳтарин кор мешавад, навор паҳн мешавад, ёрдам ба якдигар мешавад. мегзарем ба мошини навбатӣ бачаҳои азиз. Mercedes Benz E-класс, соли 2009 сол. дар душанбе бо нархи 130000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос дар экрани шумо. 3.6 бензини холӣ, кузов седан, ранги сафед, мотораш 2 литр. пробег 160000 километр гаштагиай. коробкаш автоматика. мошин вагонай, беҳтарин ҳолат дай. касе мехара, занг зада намехаридагиҳо нороҳат накунад мегӯяд. ягон сум арзон намешавад. просто ҳолати мошин хубай, 130000 сомонӣ. беҳуда зангаш назанем бачаҳо, мошинхарора нороҳат, мошинфурӯширо нороҳат накунем бародари азиз. аз кадоме ки мехарем занг зад. вазнива соли 2008 сол дар душанбе бо нархи 60000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 3.6 бензини холӣ. хоб, ҳамин мошина ҳолатша беҳад хуб гуфтан, аммо кашиш беҳад хубай, кӯталода зур меравад. ҳамин мода мисолчи додан, маълумот додан ки мошин баланди хушрӯай. мотораш 1.7 литр, мошин тозай, коробка механика, беҳати бад тоза гуфта мошина, ягон камдилиш надора. задагӣ пустагӣ ҳам надора. передогаш 100%, балонош 80%. касе мехара занг занад. состояниш тенҷи бадай. рақамош барои тамос дар экрани шумо. мошини навбатӣ, зиёди баъд аммо комментариҳоро хондем, бачаҳо хоҳиш карданд ки мошинои қиматтарака ба навор гирем. фақат мошинои арзонам ба навор гирифтан гуфтан барои мо хуб нестай. барои ҳамо ҳаракат кардем, лексусорам камкам монем. ба фикри ақидаи шумо бачаҳо, ҳамо касое ки ҳамо акҳое ки маро тамошо кардастем, мошинои қиматам камкам монем ё не? шумо дар ҳамон комментария мода нависем бародар, мисол правилнай, мошинои қиматтарам монем, мошинои вагониам монем. фақат Nexi ва 0607 қати мисол ҳастаи нафарое ки тамошо мекунанд. фикротро нависем бародари азиз. соли 2014 Lexus дар душанбе 240000 сомонӣ. кузов седан, 3.6 бензини холӣ, салонаш кожаи хушрӯӣ, тенҷи бадай. маълумоти муфассал тавассути телефон. танировка документи асола. мошини навбатӣ Daewoo Lacetti соли 2007 солай. дар душанбе бо нархи 37500 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамош 912 69 69 барои тамос. 3.6 бензини холӣ, кузов седан, ранги сафед, мотори 1.6 литр, пробегаш 16000, коробка автоматика. дар ҳолати хубай, бародарое ки мошин харен занг занед. мошини хидмат мега, ба ҳамин мошин хидм гаштагиам. 3.6 бензини холӣ, газ задагӣ нестем. мотори раднои хичай, кондитсионериш кор мекунад. мотор, коробка ходовой, салон ҳамаш хушрӯакай. хулоса ба талаботи худаш ҷавобгӯай. камбудӣ надорад. нархи ахиршай арзон намешавад. бародари азиз, маълумат кунен, успеҳ кунен, Lacetti-ро бихаред. хуб, мошини навбатии дигари Audi A6 соли 2007 сол дар душанбе 120000 сомонӣ нархаш. 3.6 бензини холӣ, кузов седан, моторош 2.4, коробка автоматика. дар ҳолати беҳтарини мошин, танировка 1 сола дорад. ҳуҷҷат дорад. мотораш созай. хай аки нархаш 120000 дигаира мисол ягон ҷои пасанӣ ҳам надорад. мошин как вагон оёхи хитон дестен. бародари азиз,
лайкотро монен дар ҳамаи экранатон дестен мошини нав бачаҳо азиз амҷад дароен аз ҳама шумо илтимоси бардорона ҳамин канали навай адуши дастгирӣ кунен имкон боша агар ҳамин наворро падилӣ сакнен ба ҳама шумо рӯзҳои хуш таманно дорам моро фаромӯш накунен то навораи баъдина худованд ҳаматан нигаҳбон бошад.